бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташаббуси вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ бахшида ба рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ ки он ҳар сол санаи 7 апрел таҷлил мегардад, дар ҳамаи муассисаҳои тандурустии вилояти Суғд ташхис, муоина ва дигар хизматрасониҳои тиббӣ ройгон ба роҳ монда шуд. Бахшида ба ин рӯз аз ҷониби муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия Бобоҷон Ғафуров дар марказҳои саломатӣ шаҳраку ҷамоат ва деҳотҳои ноҳия муоина, ташхисгузорӣ ва корҳои лабораторӣ ба таври ройгон ба роҳ монда шуд. Тибқи иттилои масъулин дар ин рӯз сокинон муроҷиат намуданд ва ба онҳо мутахассисони бахшҳои гуногуни соҳаи тандурустӣ маслиҳату машваратҳои муфид доданд. қобили қайд аст ки дар баробари маслиҳату машварат ва муоина як қатор амалиётҳои ташхис ройгон гузаронида шуда, ин тадбири муҳим ғамхории навбатии давлату ҳукумат нисбати шаҳрвандон арзёбӣ карда мешавад. Ба гуфти мутахассисон, бештар муроҷиаткунандагон бо аломатҳои бемориҳои асаб, дилу рагҳо ва ғайра муроҷиат намуданд. масъулин ва кормандони марказҳои саломатии ҷамоату деҳотҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ин чорабинии иттилоотӣ ки ҳадафаш пеш аз ҳама солим нигоҳ доштани аҳолӣ, пешгирии бемориҳо ва саривақт ва ташхису табобати саривақтӣ мебошад, фаъолона иштирок намуданд. Сокинони ноҳия аз хизматрасонии тиббӣ, машварату муоина, ташхис ва дигар тадбирҳо вобаста ба ҳифзи саломатӣ бархурдор гардиданд. Маврид ба зикр аст ки дар ин рӯз ба марказҳои саломатӣ ва кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия беш аз 2000 нафар муроҷиат карда аз ташхис гузаштанд. Солимии ҷомеа аз оила ва ҳар фарди рӯҳану ҷисман солим ташаккул меёбад. Бо ҳамин мақсад ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор барномаву стратегияҳоро қабул намуда дар доираи ислоҳот ва дигар ташаббуси созанда ба рушди соҳаи тандурустӣ афзалияти бештар медиҳад. Ин чорабинӣ муҳим ки ба хотири солим нигоҳ доштани сокинони мамлакат пешбинӣ шудааст, идомаи мантиқии ташаббуси давлату ҳукумати Тоҷикистон буда ба ҳар сокини мамлакат имкон дод ки нисбати солимии худу пайвандон бетараф набошанд.